Бо Америка ба Навойхона ба омадаем, мепурсем, ино чӣ кор кардед? Кани, ассалому алайкум, номатон чи? Якҷо шумо? Ном Абубакр акаҷон, Тоҷикистон. Абубакр, ба шумо даромадагӣ? 18 ба. 18 ба даромада, чӣ кор кардед шумо? Шогирди самолётчи. Самолётчи ака, шогирдаса меша? Да. Чӣ кор мекунед Тоҷикистон ба шумо? Шашликчи. Шаҳри Истаравшан. Омдагитон ба чӣ қадр шуд? 3 сол шуд. Сол 15 ба буд омдагитон ба? Ҳа. Инҷа мактаб ба хонседми? Да. Мактаб хонсед ё институт ми? Не, мактабаш. Чандум класс? 11-ум. Ҳа, мактабаша фарқаш чӣ ба айни унҷа ки инҷа? Фарқаш ҳамин ки инҷа ҳисоб муаллимош сахт намегирад. Сахт масъалаи намегирад? Хондан ба маҷбур намекунад, хон гуфта. Худатон чӣ хел ки хонед, ҳам хел. Дарса метиҳад, хо хондӣ, хо хондӣ, нахондӣ, фарқаш не. Инҷа ба баҳо чӣ хел мемонад муаллимо? 5 мемонад ё 6 баҳо мемонад? Акун фоиз кати мешавад, то 100%. Гиред, шумо чанд ки мехонед? 100 ми, 200 ми ё 50 ми? Яъне моҳо 50 ҳар хел. Ҳар хел. Акун муаллимош кати ҷӯра шуда буромдиги. Ҳа, ҷӯро чӣ хел инҷа 11 класс бачаҳо? Акун мактабаш Американцо ми? Инҷа полный аралаш. Мактаби қа американцо нест, сабаби Ки инҷа? Иммигрантҳо мӯл омадаги. Ҷорҷ хеле. Вашингтон ба хай ҷанг мӯл мешавад. Ҷанг мӯл мешуд. Киё ҷанг мекунанд инҷа? Бачаҳои худамо ми? Бачаҳои худамо сиёҳ кати мӯл ҷанг Не, мешавад. Фақат ҳам хел ми? Ҳар Не рӯз может почти. быть. Не, худиҳо кати ҷанг намекунанд. Намекунанд, а? Хай, самолётчи ака киё худашон? Худашон ҳаминҷа обед.